салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. дар майдоне ки одатан барои рақибон бераҳм аст, ин навбат худи Арсенал осеб дид. Юнайтед Арсенали чемпионшавро бо бартарии 3-2 шикаст дод. эҳёи Манчестер Юнайтед маҳз дар Лондон рух дод, дар ҷое ки Арсенал умед дошт боз як қадами устувор барои чемпионӣ гузорад, аммо ба бохти талх рӯбарӯ гардид. Майкл Каррик ки бисёриҳо ӯро ҷиддӣ намегирифтанд, акнун хомӯшона нигоҳ мекарданд. дар ду бозии аввал бар зидди Манчестер Сити ва Арсенал ӯ бо натиҷа сухан гуфт ва даҳони интиқодгаронро баст. майдони бозӣ ҳукм баровард ва ин ҳукми қатъӣ буд. ҳамлагари асосӣ Виктор Гёкереш гӯё дар ин бозӣ набуд. ягон зарбаи дақиқ, ягон лаҳзаи воҳиманок дар назди дарвоза надошт. қисми дуюм ҳама чизро дигар кард. Манчестер Юнайтед пеш баромад, фишорро сахттар кард ва оромии варзишгоҳро шикаст. голи Патрик Доргу минбарҳои Лондонро на танҳо ба ҳаяҷон, балки ба ларза даровард. зарба ногаҳонӣ, сахт ва бераҳм буд. хомӯшии кӯтоҳ майдонро фаро гирифт, гӯё паша дар майдон пар намезад. мухлисони Арсенал дигар мадори дод задан надоштанд. дастае ки худро соҳибони бозӣ медид, маҷбур шуд ақибнишинӣ кунад. фишори меҳмонон зиёд шуд. Манчестер Юнайтед бозие нишон дод ки рақибро нафасгир мекунад. ҳар ту барои Арсенал ба санҷиш табдил меёфт. Микел Артета роҳи ҳаллро меҷуст, вале девҳои сӯх роҳи ҳаллро мебастанд. лаҳзаи охирин қариб фоҷиавӣ шуд, вақте ки Арсенал барои наҷоти бозӣ ҳама чизро ба ҳамла партофт. хатти дифоъ кушода монд. Манчестер Юнайтед бераҳмона ҷазо дод. Кунья бо як ҳаракати сард зарбаи ниҳоиро зад. умедҳо хомӯш шуданд ва варзишгоҳ гӯё ки ба оромгоҳ табдил ёфт. ин ғалаба танҳо натиҷа нест, ин нишонаи бозгашти Манчестер Юнайтед аст. дастае ки сабр мекунад, фурсати худро меёбад ва дар лаҳзаи зарурӣ зарба мезанад. Арсенал барои худ саволҳои зиёд дорад. чаро назорат буд, бартарӣ буд, фишор буд, ҳама чиз буд, аммо се имтиёзро дастае гирифт ки чанд рӯз пеш онро заифтарин тими премер-лигаи Англия унвон дода буданд. футбол ҳамин аст. баъзан дар майдони худат ҳам эҳсоси бегонагиро таҷриба мекунӣ. ман бо ҳама мухлисони Арсенал дар корхона баҳс ва шарт кардам ки имсол ин даста чемпион намешавад. барселона Реал Овьедоро шикаст дод ва аз ғалабаи ин даста дида голи амал зеботар буд. дастаи Реал Овьедо дар ин рақобат гӯё ки барои кӯмак дар тамринҳои Барселона ба бозӣ омада бошанд. онҳо бо иштибоҳҳои худ ҳатто дар голҳои бозингарони Барселона кӯмак мекарданд. ҳатман Рафина бояд миннатдорона ба ҳимоятгарони ҳариф мегуфт ки поятон дардро набинад. лаҳзаи ҳалкунанда фаро расид ва Ямал бо як зарбаи ногаҳонӣ ва зебо ки майдонро ба ларза овард, гол зад. ту ба кунҷи дарвоза рафт ва садои шореҳои телевизионҳо хонаҳоро ба ҷунбиш овард. воқеан голи воҳима буд. рақиб маҷбур шуд эҳтиёткор бошад ва дигар роҳе барои муқобила надошт. дар ҷадвали Ла Лига Барселона баъди ин бозӣ боз лидер шуд, аммо рақобат бо Реал барои мақоми аввал пур аз ҷаззобият ва ҳар имтиёз метавонад ҷадвалро пурра тағйир диҳад. Барселона мушкилиҳои худро ҳам дошт. дар баъзе марҳилаҳо ҳамоҳангӣ заиф шуд ва хатари ҳамлаҳои рақиб пайдо гардид, аммо устуворӣ ва диққати футболбозон онҳоро наҷот дод. ҳар гол на танҳо натиҷа, балки таҷрибаи воҳиманок ва хотирмон барои мухлисон аст. ин бозӣ боз як далели равшан аст ки футбол на танҳо рақобат аст, балки таҷрибаи пур аз ҳаяҷон барои мухлисон мебошад. Реал Мадрид дар майдони Вильяреал назоратро дар даст гирифт ва гӯё рақибро барои тамринҳои худ ба майдон даъват кардааст. Арда Гюлер бо пасҳои бемантиқ мухлисони рақибро ба ханда овард ва Винисиус ҳарчанд гол назад, аммо бозии беҳтарини худро нишон дод. лаҳзаи ҳалкунанда фаро расид ва Мбаппе бо зарбаи ногаҳонӣ ва дақиқ голи аввалро зад. ту ба кунҷи дарвоза рафт ва садои мухлисон гӯё тамоми варзишгоҳро ба ларза овард. голи дуюм низ аз ҷониби Мбаппе тавассути пеналти ба самар расид. Вильяреал дигар роҳе барои муқобила надошт. бо ғалабаи 2-0 Реал 3 имтиёз гирифт ва дар ҷадвали Ла Лига бо як имтиёзи кам аз душманаш дар мавқеи дуюм боқӣ монд. рақобати ҷадвалӣ бо Барселона барои мақоми аввал пур аз ҷаззобият аст ва ҳар ғалаба ва ё бохт метавонад вазъро пурра тағйир диҳад. ҳатто вақте баъзе лаҳзаҳо ҳамоҳангӣ каме заиф шуд, устуворӣ ва диққати футболбозон ҳар фурсатро ба фурсати голзанӣ табдил медод. аммо дар толеашон ҳамин 2 гол будааст. Винисиус бо бозии беҳтаринаш нишон дод ки ҳатто бо гол назадан ҳам ӯ метавонад бозии беҳтарин нишон диҳад. шояд ӯ билохира пай бурд ки дигар фақат бояд барои Мбаппе як ёрдамчии оддӣ бошад. ҳатман ҳамин гуна аст. дар Реал ягон хел ба истилоҳ принсип намегузарад. чизе ки мехоҳанд ё онро мекунӣ ё оҳистаак аз даста меравӣ.
хетрики Эндрик раҳбарони дастаи шоҳонаро пушаймон кард. барои ӯ дар реал вақти бозӣ надодан ва ӯ аз ин чиз малол шуду ба Лиони Фаронса рафт. Эндрик дар бозии севими худ барои Лион хетрик кард ва гӯё тамоми майдонро дар ихтиёри худ гирифт. дар ду бозии қаблӣ ӯ як гол ва як паси голӣ дошт, аммо ҳозир ба ҳама нишон дод ки дар Лион ӯ ҳақиқатан ҷои худро ёфтааст. голҳои ногаҳонӣ зуд ва дақиқ буданд. ҳар зарба ва ҳар ҳаракат ҳиссиёти воҳиманок ва ҷалбкунанда эҷод мекард. гӯё Эндрик ба мухлисони Лион мегуфт ки ман ҳамон касе ҳастам ки шумо интизор будед. бо ҳамин хетрик Эндрик на танҳо натиҷаи даста, балки ҳаяҷони мухлисонро ҳам ба сатҳи нав бардошт. бо чунин ҳуҷумгар ки дар лаҳзаҳои ҳалкунанда комилан хатарнок аст, рақибони Лион бояд ҳушёр бошанд. ҳар бозӣ барои Эндрик ва Лион акнун як рӯйдоди пур аз ҳаяҷон ва эҳсосоти пурқувват аст ва мухлисон медонанд ки дар назди онҳо ситораи нав ба майдон омадааст. Лион ҳоло дар мавқеи чоруми ҷадвали Лигаи якуми Фаронса қарор гирифтааст ва имкони мубориза бурдан бар садри ҷадвалро ҳам дорад. ин дар ҳоле аст ки дастаҳои болоӣ аз қабили ПСЖ ба мушкилиҳои зиёд дучор шуданд ва аз ин чиз истифода бурдан барои онҳо айни муддао хоҳад буд. рақобати Ҷастин Гейҷи ва Педи Пимблет. актагон гарм шуд ва рақобат оғоз ёфт. Ҷастин Гейҷи бо ҳаракатҳои дақиқ ва устувор назоратро ба даст гирифт ва гӯё ба мухлисон баланд мегуфт: ман дар ин майдон ҳукмрон ҳастам. Педи Пимблет дар муқобил ба як услуби комилан ғайримуқаррарӣ ва каме ҳаваскорӣ меҷангид. ҳар зарба ва ҳар ҳаракаташ мисли кӯшиши духтаре буд ки гӯё мехоҳад ба варзишгарон таълим диҳад, вале баъзан мухлисонро ба ханда меовард. дилхоҳ зарбаи сахту сусти Гейҷи Педи Пимблетро ба замин меафтонид. ҳатто баъзан ба шамоли мушти Ҷастин ба зону меғалтид. медонам ки баъзеатон бо худ мегуфтед ки ман ҳам баробари Пимблет ҷанг шуда метавонам. Гейҷи бо зарбаҳои дақиқ бартариро нигоҳ медошт ва Пимблет мисле ки бе ягон тайёрӣ ба рақобат омада буд. на худро ҳимоя карда метавонист ва на мувозинати худро идора карда. ҳар ҳаракат ва ҳар зарба на танҳо натиҷа, балки як нав шоу ва рақобати фароғатӣ эҷод мекард. UFC оҳиста оҳиста ба театри Гранд Операи Фаронса табдил ёфтааст ки на рақобат, балки консерт нишон медиҳанд. дар миёни ҳама ин ҳаяҷонҳо саволе ҳам пайдо шуд: UFC барои чӣ ба равзгарони рақамҳои 4 ва 5 дар радабандӣ рақобати ҷоизавӣ медиҳад, дар ҳоле ки муддаиён зиёд буданд? ин мавзӯъ ҳам мухлисонро ба баҳс овард ва ҳар касе мехост сабабро бифаҳмад. дар боло Арман Сарукиан буд: барои чӣ Педи Пимблет Чарлз Оливера ҳам дар мавқеи дуюм аст? вақте Илия Тапурия камарбандро озод гузошт, дигар чӣ фарқ дорад? дар чунин вазъият қаблан равзгарони рақамҳои 1 ва 2 миёни худ мубориза мебурданд. бо эҳтимоли зиёд сабабҳо сиёсӣ буданд. дар UFC нахостанд ки чемпиони навбатӣ, махсусан дар дивизиони вазни сабук ки элита ба ҳисоб меравад, аз миёни русҳо бошад. қариб дар 60% вазнҳои UFC чемпионҳо аз Русия ҳастанд. аз ин рӯ Дана Ҳуайт ба қавле ҳамшаҳрибозӣ карду обрӯи худро ба мисли як тин. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.